салом алайкум дӯстон, барои шумо аз барномаи пиндодо ду менюи асосиро мегӯям, ки шумо бояд онро истифода баред. Видеоро стоп карда, подписатсия лайка монда то охир тамошо кунед. боварӣ дорам, ки барои истифода бурдани пиндодо ба шумо кӯмак мерасонад. аз поён дар якумгиш меҷиқем. дар боло настройкада медароем. як каме поён меравем. нигоҳ кунед, дута меню аста, якташ сурати кампир аста, якташ сурати зонтик. аломати кампирак яъне шумо дар ҳамин ҷа чизе ки навиштагиа шумо метавонед ки ҳарфҳои амира калон кунед. яъне мисол агар перевод карданӣ шиден, вақте перевод карданӣ кашиден, калон карден, шумода осонтар мешавад фаҳмиданаш. шумо метавонед ки ба озодӣ шуморо хонен. ҳам вақте ки перевод мекунед, программа ба шумо маълумоти дуруст медиҳад. переводчик яъне сахта меҷиқем. нигоҳ кунед, калон шид ҳамаш. куҷое ки медароем навиштагиҳош калон шид. вақте ки ҳамира мо скриншот карда перевод мекунем, вақте перевод кардем ба мо маълумоти дуруст медиҳад. ин барои шумо осонтар аст. шумо метавонед ки ҳама вақт инра маҳкам кунед ё гирён кунед. то охир тамошо кунед, ба шумо ҳама маълумотои даркорӣ ҳаст. ин ҳолате ки шумо бояд ҳатман истифода баред. барое ки шумо через перевод чӣ кор мекунед, бояд шумо перевод кунед ва маълумоти дуруст гиред. дуюмаш яъне барои бехатарии кӯдакон шумо метавонед ки шумо ин функсияро гирён карда, вақте кӯдакон истифода мебаранд, овода бехатар мешавад. барои медароем ҳамин кӯлада, баъдан настройка медароем. як каме поён меравем. функсия ки мо гирён кардем метавонем ки инро хомӯш кунем. барои бо ҳамин аломати кампиракда медароем. баъдан дар ин сирхак меҷиқем. тамом функсияи мо хомӯш шид. дар настройка медароем. як каме поён меравем. аломати зонтикда меҷиқем. ҳатман пеш аз ҷиқидан перевод кунед, ки шумо бояд донед ки чӣ кор мекунед. ҳар як ҷое ки медароед ҳатман перевод кунед. сирха меҷиқем. 4 рақам бояд парол монем, ки дар ёдмон беста. мисол ман 4 та 0 мемонам. тамом, яъне гӯё барои бехатарии фарзандои мо ҳамаи гӯё кӯмак мекунад. мисол вақти даромадан ягон зарараш намекунад. ба маълумоти ман ҳамин қадр фаҳмода шудааст. агар боз ягон маълумот дига пайдо кардам, барои шумо ҳатман мерасонам.